Yeah, Marcelo Sou, Fi, Nuri Kemsi, Ishq, Sarte Ravun, U dart ma na me fama. Free Boys Records Studia Ручка варах беги боноли данина саршид ячи ба фаришта ишқ нисбати макаршид иқа халқа ғамы дарди ё шиқим безор шид ага салам биё хулиган ба як нигоҳ зорай дата дахил дора ҳазори яксата тузум пасым мезанане ҷигар мекашим номусум макиюм бинаваси мара чанд касум мехӯрам неки хулиган то қабарои ту мемӯра биё хонаи бахта нишон битум ки чияй ту хам наката нагу ки ҳаёт ҳамияй ишқа дурӯғ нагу ишқ не гапои мо дурӯғай касе ишқа пас мезана бидону япи ту хай ман мухлис надорум мухлисам дар корум нест барои ту мехонум ту биё да барам бес хандаи хушрӯ дошти нозотам мебардоштум иқа гунода хаб кардам барои ки мо ошиқым ма ба мардаким нигоҳ кӯ ки барои ту мазиқам ҳама мега ки да ишқи ту малоиқам сардори ишқ машидум ту дастгирези ишқи хам то каяи таги дил мехези эхирсандӣ ё шодӣ ай ма чӣ ба мегрези ё би чашми ма чӣ ба ту ба диданаш мерези ишқи беосилум то кая мемонӣ қатим ишқи кӯдакӣ то кая мери қатим ишқ сарым теравум у мара намехоҳа ишқ сарым теравум у ай ма гирезона ишқ сарым теравум дарди ошиқ сахта ишқ сарым теравум сухтан насиби ма ай ма дӯстуш медорум гарчи мара у намехоҳа ма ёдуш мекунам гарчи у бевафоай ман наметонум бе у ки дунё ширинум шурай ман наметонум бе у хиди чашмаком курай дига чи илоҷ ки уро ма дӯст доштам донай беосили ишқша да дилум куштам бе у ман надорум як лаҳза сабру тоқат ма таги ғаму рашки у боша гаштай бароҳат нигоҳ кунна як бор ба хандаи ба мер тарафум ташнаи табассуму тарафум нигоҳ карданшум охи у мара дӯст намедора мара намехоҳа ишқ сарым теравум у дарди ошиқа намедона Yeah, Marcelo Sou, Fi, Nuri Kemsi, Ishq, Sarte Ravun, U dart ma na me fama.